қонуни нав қабул шудагӣ нестай. ҳамаи саволҳоро мебинем ва мехонем ҳамаша. ҳозир мардум рафтесай Россия дидесай тафтиш. Салом тамошобинони барномаҳои Сомониён ТЖ. мо тасмим гирифтем ки комментарияҳои шуморо хонем ва ба саволҳо ҷавоб бигардонем. Ягон нафаре ки дар Федератсияи Русия қарор дорен ё ки берун аз Россия қарор дорен хоҳем ки номи шуморо запрет депортатсия кардагиан ё ин ки не, номерои WhatsApp мебирояд, танҳо дар WhatsApp бинависонед. Меҳробшон нависондай. Салом акаи Сорубон. Қонуни авф қабул шуд. Меган дар ҳамин бора камтарак информатсия медодем. Қонуни авф қабул шудагӣ нестай. Бояд ки аз ҷониби президенти Русия қабул шава, и чиз баррасӣ шава, лекин ҳозираш ягон информатсия нестай. Соли 2024 дар бораи авф шудани муҳоҷирон як пешниҳод шид аз ҷониби Думаи давлатии Русия, вале то айни ҳол беҷавобай. Бигем ки қабул шудагӣ нест. Нарзуллоев нависондай. Ассалому алайкум акаи Сорубон. Ман студентам. Мехонам агар айни аблава Тоҷикистон равам. Хизмат мебарам ма. Студентский билет, справка ҳама чӣ дорам. На самом деле студент мехонам. Ответ медодем. Пешаки раҳмат. Аз ҳамун донишгоҳе ки шумо таҳсил мекунен, якта маълумотномаи донишҷӯӣ мегирен, тамом бародари азиз, ягон проблема нестай дигар. Саидов нависондай. Фақат войма мекунӣ. Ай дар назари то войма бутоба тамошо накун бародар. Фикр мекунам ки одами ба ақл хуб мефаҳмаи бардумора. Сангинзода нависондай. Ассалому алайкум акаи Сорубон. Номерои худат дар корай. Савол дошта бошӣ метавонӣ ки дар комментария бинависонӣ бародар. Мо аз рӯи комментария худо хоста бошад ҳамаи саволҳоро мебинем ва мехонем ҳамаша. Як нафари дигар нависондай ки касои гапҳои қабеҳ меган, нахоншон, гумшон кунам вора. Одамое ки гапи қабеҳ менависанд, аввалш ки мо вора инсон намешуморем ва аҳамиятшон наметем. Гӯё ки вуҷуд надоранд аммо. Исоев нависондай. Салом ака. Запрет ай депорт чӣ фарқия дорад? Каме мефаҳмонед. Запрет депорт ҳардаш як чиза, яъне ки депортатсия, выдворения, запрет на выезд кардан, роҳи шуморо баста кардан. Ҳамин чизай маънои мақсад ҳамаш як мафҳум дорад бародар. Як чиза ман барои шумо қайд карда бигзарам. Агар ягон кас бихоҳад ки границаи Қазоқистон рава ва одамои боваринок надошта бошен, ҳамин одамое ки ман барои шуморо мегум, номерошон мебироя, одамои дилпиран, зангшон занен, ҳайноми ма қатишон гап занен. Муборак нависондай. Ассалому алайкум бародар. Одамое ки дар Москва қарор доранд, номшон дар рӯйхати 120 000 ҳаст, лекин патентшон додастанд. Не ки бо туи хелӣ мегӣ. Дигар дили об намешем патент кунӣ бурем. Яъне ки дило намеша патент кунӣ бурай. Бародари азиз, ҳар чизе ки тибқи қонун астай, мо ҳама чиза баҳри шумо мегӯем. Яъне ки мо то 5 феврал мегуфтем ҳуҷҷатҳои худтонро дуруст кунед, чунки бо рейдо сахт мешавад. Ҳозир мардум рафтесай Россия дидесай тафтиш, проверка, рейдо чӣ хел зиёд шудагианд. махсус дар аэропортҳо дар назар дорем. Ба ҳамин хотир мо чизеро мегӯем, тибқи чорчӯбаи қонун гап мезанем. Касе ки мехоҳад сухани моро қабул кунад, касе ки намехоҳад қабул накунад. Як нафари дигар нависондай. Ассалому алайкум акаи Сорубон. 2019 выдворения доштам. Омадам 3 моҳи дар Тоҷикистон истодам. Бо рафтам патент гирифтам. 1-4 бор гирифтам патент. Дофи 5 споридам получаткунӣ рафтам, қапиданам. Бо выдворения карданам. Идофаш 2024 моҳи феврал рафтам гардондан аз аэропорт. Дамадедова, яъне ки шумо запрет на выезд шудагиен, шумо наметавонед то муҳлат ба охир расидани запреттона дигар ба Федератсияи Русия ворид бишавед. Як нафари дигар нависондай. Ассалому алайкум ака. Патента чанд маротиба продлит кардан мумкин аст? Вақте ки трудовой договор дорен, бе гузаштани сарҳад шумо метавонед ки то 3 маротиба патент продлит кунед. 3 маротиба ки шид алакай, мисол продлени кардантона бояд бо граница бигзаред. Розихов нависондай. Бародари маро чунин кардан. 7 моҳ мешавад дар СИЗО ҳастай. Ба ки муроҷиат кунем? Чӣ кор кардам бародари азиз, бародари шуморо? Барои метавонанд 12 сол бутан дар Россия постановай. Яъне ки барои як мачак нависондай, чӣ нависондай? Бародари азиз, мафҳуми савол тахшур нафаҳмидем дар ҳаминҷа. тавсияи мо ба шумо ки дар СИЗО дар куҷое ки қарор дорад, ягон адвокати нағз бигиред барои сабук кардан ё ки барои сафед карданаш. Алишер Абдуллоев нависондай. Салом акаи Сорубон. Кадоми гапҳои қабеҳ мезанад? Нахоншон, фақат пешравӣ интизорем. Мо дар ин бора аллакай гуфтем ки мо амора одам ҳисоб намекунем, касе ки сухани қабеҳ менависонад
вуҷуд надоранд ё гӯё ки суҳроб нависонда. Ассалому алайкум. дар ҳамин аэропорт чӣ ба мегардонанд? Дар аэропорт ягон причина мешавад мисоли гап тарзи гапзанитон савол-ҷавобтон мекунанд, дуруст ҷавоб дода наметонед. Мақсади рафтанатона дуруст фаҳмонда наметонед. пеши ки кадом хона рафтанатона дуруст фаҳмонда наметонед. баъзе нафара ма дар назар дорам. ҳамин чизо сабаб шида метавонад ки абрат намегиранд, мегардонанд аз аэропорт. ба ҳамин хотир ҷои рафтан, ҷои кор ҳама чизро садфоиза аниқ кунед, баъд сафар кунед ба Федератсияи Русия баред ки ҳозир ҳамин чизо бениҳоят нозук шудагие. то ҳатто ҳамин чизоро шоҳид шудем, дидем ки камтарак барои безеб гап задан ё камтарак барои овоз баланд карда гап задан мегиранд, мегардонанд, обратно запрет карда роишу мекунанд. хоб тамошобинони азиз ва гироми қадр, навори имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.